ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шумо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор боша, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафарғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсияро фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. дӯстони азиз, касоне ки блогер шидан мехоҳед, марҳамат, сарошна якта канали арзон, подписчикош 18820 обуначӣ дорад ки мисол ҳозир дар ин момент ютуб суми хуб додеса шерӯнар бо нархи арзон сарошна фурӯшӣ, нархаш 1800 сомония. боз гуфтагия ки муомила дорад шерӯнар. марҳамат дӯстони азиз, касоне ки каналхар бошед, бо нархи 1800 сомонӣ дар WhatsApp +796 095 56 86 кади метавонед занг бизанед ва маълумоти аниқтарашон аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз, канал ягон жалаб, ягон исоса надорад. то заҳакай фақат мегирӣ, видео мепартои, соатҳоро ҷамъ мекунӣ, ана яъне ки аз пайи пулкоркунӣ мешавӣ. марҳамат дӯстон, дар WhatsApp нависед. дӯстони азиз, инак мегузарем ба эълонҳои хонаҳои фурӯшӣ. якумин хонаи фурӯшиам дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Данғара, деҳаи Бешбулоқ гуфтаги бородири азиз. хулоса 4 дар хона ҳастай дар 8 сотиқ замин ҷойгир шудааст. гирду атрофи хона маҳкам дароза часпондагӣ ва дар наздикиаш мактабу магазин ҳастай. документҳои хона ҳамаш 100% ҳастанд. дӯстони азиз, хонара бо диққат тамошо кунед. дута хонаи 6 ба 3 дорад, ду хонаи дигараш 5 ба 3. ина боғш ҳам ҳастай ширӯйнар. кадоме ки аз ноҳияи Данғара хонахар бошед дӯстони азиз, 4 дар хона гуфтем, 8 сотиқ замин. нархи ин хонара баҳодури азиз 550 000 сомониш мегӯяд. муомилаи хуб мешавад гуфтагиай. илтимос беҳуда занг назанед. касоне ки халои аниқ бошад, нарша 550 000 сомониш мегӯяд. дӯстони азиз, хонара гуфтагия биё аз пеш бибин, маъқулит кишид, боз иншоалло ки арзони хуб мешавад. нархаш 550 000 сомонӣ. рақамҳои ватсапаш 008 80 79 91. рақамҳои дастишам бародари азиз. рақамҳои ватсапаш 007 07 85 53 қади метавонед занг бизанед ва маълумоти аниқтарашон аз худи соҳибашон дастрас кунед. марҳамат дӯстон, хонара бо диққат тамошо кунед. ва дӯстони азиз, агар шуморо чунин хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, ранги ҳамин акамун телефона ба рақиба қапин, хушрӯ камераш кунед, мо дароиш кунед, дар муддати кӯтоҳ иншоалло ки реклама карда фурӯхта медиҳем. рақамҳои ватсапи мо дар аввали видео монагай, метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, инак касоне ки аз Федератсияи Россия хонахар бошед, ина марҳамат, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар Федератсияи Россия, Московская област, яъне ки под Москва, Раменский район мебошад. ду дар хона, як хонаи детский сохтагия, як хонаи дигар барои зиндагӣ кардана, хонаи калонай. гирду атрофаш маҳкам дӯстони азиз, нарша яъне ки ду дар хона дорад 12 сотиқ замин. нархаш 1 200 000 рубли русиш мегӯяд. дар наздикии хона баҳодури азиз, мактабу магазину больница ҳамхайсо ҳастай. хулоса ба метро Котельника қарибай. марҳамат, метавонед дар рақами рӯи экранда ватсапаш қади занг бизанед.
дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Хоки Алӣ қарор дорад. Яъне ки аз шаҳр 8 километр дур аст. Дар даруни ҳавлӣ сето ҳезумхона дорад, тамом хона надорад гуфтагиай. Дар назди ҳавлӣ мактаб, масҷид, мағоза ва ғайраҳо ҷойгир аст. Хулоса замини назди ҳавлигӣ фурӯхта мешавад. 7 сотиқ замин дӯстони азиз ва дарахтҳои мевадиҳанда ҳам дорад. Замини ҳавор дарвоза дорад. Гирду атрофаш маҳкам, об доимӣ, свет гузаронагӣ ҳастай. Хадор аниқ биё гуфтагии хонаро аз пеш бибин, боз иншоалло ки савдо мешавад. Нархи замина 230 000 сомониш мегӯяд. Дӯстони азиз, марҳамат, метавонед дар алоқа бароед. дӯстони азиз, квартираи арзон гуфтагӣ бидед. Ина марҳамат, квартираи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ. Дом худаш деэтажаҳай, духонага дар якум этаж, масоҳати хона 50 квадратни метр. Дӯстони азиз, хоб нарша болори азиз 255 000 сомониш мега. Хулоса хона барои зиндагӣ кардан ҷои беҳтарин тайёрай. Обу свети доимӣ ҳастай. Документҳои хона ҳама 100% қоидавӣ ҳастанд. Дар рақамҳоро экрана 988 99 92 93 қадам метавонед занг бизанед ва маълумоти аниқтарашонро аз худи соҳибашон дастрас кунед. дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, маҳаллаи Лаби Тӯл. 4 дар хона аста, гирду атрофаш маҳкам ва дар 8 сотиқ замин сохта шудааст. Гуфтагиаш дӯстони азиз ки обу свет мушкилӣ нест. Гирду атрофаш маҳкам дар ноҳияи Сино, нархша 800 000 сомониш мегӯяд. 4 дар хона, масоҳати заминаш 8 сотиқ заминай. Дар рақамҳоро экран 037 99 00 00 қадам метавонед дӯстон ба ҳамин рақамҳо занг бизанед. Хулоса хона ремонтҳои замонавӣ кардагиай, хона нав сохтагиай, метавонед дар рақамҳоро экрамда марҳамат занг бизанед. дӯстони азиз, замини фурӯшӣ ҳастай. Ду хонага боз гуфта, яке временка бо 5 сотиқ замин дар Истиқлол, 4-ум Дон, 404 плюс боз барои 5 дар хонара фундамент рехтагӣ бо подвалаш. Дар ноҳияи Рӯдакӣ, повороти Ленинград, птитса фабрика. Номерҳои ватсап наша дӯстони азиз 230 000 сомониш мегӯяд. Сорошни охири нархай дигар арзон намешавад. Марҳамат дӯстон, метавонед дар алоқа шавед. ва дӯстони азиз, инак мегузарем ба ҳафтумин эълони имрӯза. Хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Шоҳмансур, кӯчаи Камола, ориентири сеюм база аз роҳи калон 1 километр болотар. Ду дар хона, якто верандаи калон, дуто подвал дорад. Ремонт миёнавӣ, миёна 3,5 сотиқ заминай. ҳуҷҷатош гуфтагиае ки ҳамаш 100% ҳастанд. Хадори аниқ бошӣ, боз муомила дорад. Нархи хонара 410 000 сомониш мегӯяд. Дӯстони азиз, марҳамат, метавонед дӯстон дар рақамҳоро экрамда 110 18 қадам метавонед занг бизанед ва маълумоти аниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас кунед. дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Гулбута, яъне ки тарафҳои дачаҳои Маҳмуд гуфтагиай.
гирду атрофаш маҳкам хона бо семиблоқи бадӯшагӣ ҳастай. Се дар хона дар 2 сотиқ замин сохта шудааст. Нархи ин хонаро болори азиз 280,000 сомониш мегӯяд. Хулоса хонаро гирифтӣ, боз камтар дигар ремонтш мекунӣ. Рақамҳо барои тамос 175 40 60 18 метавонед занг бизанед. ва дӯстони азиз дигари эълони марҳамат, касоне ки квартираи арзон кофтеса бошанд, квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, яъне ки доми Бег Сабур гуфтагиай. Дихонага масоҳати замин 48 квадратни метрай дар 5-ум этаж мебошад ҷои ҳамаи хонаи фурӯшӣ. дӯстони азиз, нархша 340,000 сомониш мегӯяд. Марҳамат, метавонед занг бизанед ва маълумоти аниқтарашро аз худи соҳибашон дастрас кунед. дӯстони азиз, ин охирин эълон ҳастае ки эълони навбатиамон квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, повороти Ленинград. Хона бо хишти пухта сохтагиай дар 7-ум этаж. Нархи хонаро 255,000 сомониш мегӯяд. метавонед дар рақамҳои экранда ҳатман занг бизанед. ва дӯстон, боқии сарбаланду хонаҳо обод бошед, лайкҳоро бизанед, дар канал подписатсия кунед. Хайр дӯстон, худованд нигаҳбонтон бошад.